салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯзамон ки хеле кӯтоҳ аст, мехостам ки оиди кам шудани фолликуло ё ин ки нест шудани фолликуло ё ин ки набудани фолликулаҳо ба шумо маълумот диҳам. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, барои фаҳмидан ки дар зан чӣ қадар фолликула мондааст ё ин ки не, миқдораш чӣ қадар аст, кам аст ё зиёд аст, тавассути ташхиси ултрасадо муайян карда мешавад. Инчунин тавассути ташхиси хун, яъне АМГ гармон месупуранд, антимюллеров гармон месупуранд ва мебинанд ки захираи фолликулаҳо дар организм чӣ қадар мондааст. Оиди худи гармони АМГ, яъне антимюллеров гармон ва тарзи кори он дар канал аллакай навор аст. Ман ссилкашро дар зери ин видео мегузорам. Метавонед ки бо ин навор шинос шавед. Акнун шурӯъ мекунем ба навори имрӯза. Чӣ сабаб мешавад ки дар занҳо, хусусан дар вақтҳои охир, дар духтарони ҷавон низ фолликулаҳошон кам мешавад? Агар шумо наворҳои пештараи моро тамошо карда бошед, аллакай медонед ки миқдори муайяни фолликулаҳо аллакай вақте ки тифл дар батни модараш аст пайдо мешавад. Чӣ қадаре ки дар ҳамон вақт пайдо шуд миқдори фолликула, ҳамин чиз то охири умри зан мемонад. Яъне вақте ки тифл дар батни модараш аст, миқдори фолликулаҳо дар организмаш тақрибан то 1 миллион мерасад ва то давраи ба балоғат расидан миқдори ҳамин фолликулаҳо кам шудан мегирад. Дар давоми умр бошад, зан то 400-500 фолликулаҳоро истифода мебарад, яъне аз давраи бенамоз шуданаш то давраи климакс шуданаш 400-500 фолликулаҳоро сарф мекунад. Яъне ҳар дафъае ки бенамоз ки шуд, як фолликула калон шуда кафидан мегирад. Боқимонда фолликулаҳо бошад бо сабабҳои гуногун калон намешаванд, ё ин ки сифаташон паст аст, ё ин ки хушк мешаванд. Инчунин якчанд сабабҳо аст ки миқдори фолликулаҳоро дар организми зан кам мекунанд ва инҳо кадомҳоянд? Якум сабаб ҳама гуна бемориҳои саратоние ки дар зан дида мешавад. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, саратон ҳама ҳуҷайраҳои солиме ки дар организм аст, онҳоро нобуд мекунад. Инчунин ба кори фолликулаҳо низ дахолат мерасонад, чунки баъд аз бемории саратон гирифтор шудан ба зан тавсия медиҳанд, бар бисёри занҳо тавсия медиҳанд ки аз доруҳои сахттаъсир истифода баранд, химиятерапия кунанд, лучевая терапия кунанд ва ҳамаи ҳамин чизҳо таъсири бад мерасонанд ба фолликулаҳо, метавонад ки миқдори онҳоро кам кунад. Дуюм сабаб кори нодурусти гармонҳо, хусусан гармонҳои фолликулостимулирующий гармон, лютинизирующий, прогестерон, эстроген. Вақте ки фолликулостимулирующий бо лютинизирующий гармон сатҳашон бениҳоят баланд аст, дар организми зан бениҳоят фаъол ҳастанд, метавонанд ки кори тухмдонҳоро аз ҳад зиёд кунанд, фолликулаҳоро аз ҳад зиёд калон кунанд. Ин сабаби он мешавад ки фолликулаҳо бисёртар сарф мешаванд ва метавонад ки миқдори онҳоро кам кунад. Аз ҳамин рӯ донистани сатҳи гармонҳо дар организм барои ҳар як зан муҳим ва зарур аст. Сеюм сабаб ин стресс, асабоният. Стресс низ чӣ хеле ки медонед ки ба тамоми организм метавонад ки зарари манфӣ расонад, яъне таъсири манфӣ расонад. Аз ҳамин рӯ инчунин стресс метавонад ки миқдори фолликулаҳоро дар организм кам кунад, ё ин ки фолликулаҳое ки ҳаст, онҳо хоб ҳастанд, сифати онҳоро паст кунад ва онҳоро хушк кунад. Сабаби чорум инерсият, яъне наследственный фактор. Агар ки дар авлодатон, дар ягон хефштаборатон чунин ҳолат дида шавад, аз имконият дур нест ки дар шумо низ ҳамин чиз дида мешавад. На дар ҳама ҳамин ҳолат дида мешавад. Дар баъзе ҳолатҳо агар дар авлод бошад, дар ягон хештабор низ дида мешавад. Ва инчунин генетический фактор, яъне мешавад ҳолатҳое ки ягон хел мутатсия гена мешавад, метавонад ки таъсир расонад ба кори тухмдонҳо ва миқдори фолликулаҳоро дар тухмдон метавонад ки кам кунад. Сабаби дигар ин тарзи нодуруст истифода бурдани доруҳои гормоналӣ ва доруҳое ки барои стимулятсияи тухмдонҳо истифода бурда мешаванд. Чунки аз ҳад зиёд истифода бурдани доруҳои гормоналӣ метавонад ки сифати фолликулаҳоро кам кунад ва онҳоро метавонад дар баъзе ҳолатҳо хушк кунад. Стимулятсияи тухмдонҳо бошад, яъне доруҳое ки барои стимулятсияи тухмдонҳо тавсия дода мешавад, онҳо метавонанд ки аз ҳад зиёд фолликулаҳоро калон кунанд, сатҳи фолликулостимулирующий гармонро баланд кунанд ва ба истощенияи яичников оварда расонанд. Аз ҳамин сабаб ҳама доруҳои гормоналӣ, ҳама доруҳое ки барои стимулятсияи тухмдонҳо тавсия дода мешаванд, бояд ки бо назорати духтур истифода бурда шавад, бетартибона истифода бурда нашавад. Вақте ки дар зан кам будани фолликулаҳо, яъне истощенияи яичников дида мешавад, чӣ нишонаҳо дар зан мушоҳида мешавад? Истощенияи яичников, кам будани фолликулаҳоро низ инчунин климакси барвақтӣ меноманд. Агар ки ҳамин ҳолат, яъне кам будани фолликулаҳо баъд аз 40 солагӣ мушоҳида шавад, ин ба ҳолати муқаррарӣ дохил мешавад, яъне это считается вариантом нормы. Агар ки то 40 солагӣ мушоҳида шавад, ин аллакай истощенияи яичников ба дохил мешавад, яъне климакси барвақтӣ ба дохил мешавад. Дар занҳо мушоҳида мешавад гарму хунукшавӣ, вазн гирифтан, асабоният, бениҳоят асабӣ ҳастанд, яъне раздражительне ҳастанд.
дар аввал кам будани бенамозӣ, яъне бенамозиашон 1 рӯз аст ё ин ки 2 рӯз аст, оҳиста оҳиста задержка пайдо мешавад ва баъд аз ин метавонад ки бенамозиашон қатъ шавад то 3 моҳ 4 моҳ. овулятсия пайдо намешавад аз сабаби оне ки фолликулаҳо кам ҳастанд ва организма зӯраш намерасад ки фолликулаҳоро калон кунад ва сифати фолликулаҳо паст мешавад. дар ин ҷо саволе бармеён меояд ки оё бо истощение яичников, яъне кам будани фолликулаҳо ҳомиладор шудан мумкин аст ё ин ки не ва оё ин ҳолат табобат мешавад ё не. ҳомиладор шудан мумкин аст. Дар баъзе ҳолатҳо зан метавонад ки худаш ҳомиладор шавад, чунки метавонад ки дар 6 моҳ ё ин ки 1 сол овулятсия пайдо шавад, яъне фолликула пайдо шавад. дар баъзе ҳолатҳо бошад стимулятсия овулятсия мекунанд, стимулятсия мекунанд ки фолликула калон шавад. ва дар давлатҳои тараққӣ карда бошад дар марҳилаҳои аввали истощения яичников, яъне диданд ки фолликулаҳо аллакай миқдорашон кам аст, заморозкаи фолликул мекунанд, яйцеклеткаҳо мекунанд, яъне миқдори зиёди фолликулаҳоро мегиранд, дар лаборатория онҳоро заморозид мекунанд дар мобайни 5-10 сол ва кадом вақте ки зан тайёр шуд ба ҳомиладорӣ, метавонанд онҳоро разморозид карда, яъне аз ҳолати ях кардан бароварда тавассути эко ҳомиладор шаванд. оиди табобаташ кам будани фолликулаҳоро ё ин ки кам будани сатҳи гармони AMG антимилляров гормонро ягон хел табобат карда намешавад. то замони ҳозира ягон хел табобате вуҷуде надорад ки AMG гармонро баланд кунад, сатҳи фолликулаҳо, миқдори фолликулаҳоро зиёд кунад. кори ҳамаи гормонҳоро барқарор карда мешавад, сатҳи ҳамаи гормонҳоро дуруст карда мешавад. фақат сатҳи гармони AMG-ро барқарор кардан ягон намуд намешавад. чунки чихеле ки дар боло зикр карда будам ва дар наворҳои пешина низ қайд карда будам, ин чиз аллакай дар дохили батни модар муқаррар карда шудааст ва дар вақти инкишофи тифл ба амал меояд ва сатҳи инро ягон хел дигаргун кардан мумкин нест. аз ҳамин рӯ барои ҳар як зан тавсия дода мешавад ки ақаллан дар 1 сол 1 бор аз назорати духтур гузарад, яъне аз ташхиси ултрасадо гузарад, сатҳи гормонҳои худро санҷад. инчунин ҳама доруҳои гормоналӣ ва доруҳое ки барои стимулятсияи тухмдонҳо тавсия дода мешавад, онҳоро бе назорати духтур, бе тавсияи духтур истифода набаранд. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.